Ина бародаро гови ҷӯшо. Ин гусалаша. И чандум гусалаш боша? Дуюм гусалаша бародаро 8 литр саҳар бега шир дора. Нархша чанд гуфтӣ? 10,5 ҳазор сомонаш мега бо савдо кардан мешавад. Нархша 10,5 ҳазор сомонӣ мега, мега бо савдо мешавад. Раҳмат. Гусалаша. И гусалаш ака нара ё ғуноҷин? Бародаро гови ҷӯшо сеюм гусалаша нархша 8000 сомон гуфтаистааст. Ҳозир 7000 кайса намешунавида 7000. Нархша 8000 мега. Сеюм гусалаш. Бародаро мега ёша. Не, ака 7000 намеша ака. И чанд қай шир дора ака? И ака дута саат. Дута саат, дута бега шир дора бародаро. Нархша 8000 сомонӣ мега. 7000 кайса наметашда 7000. На бародаро гови ҷӯшо. И чандум гусалаш боша ака? Дуюм гусалаш ая? Дуюм гусалаш. Нархша 77 мегӯ? 77 охир шад. 77 охир шад. 8000 мега да 77 мега метим туи. Ёшай сеюм гусалай. И чанд қай шир дошта боша ака? 5-6. 5-6 литр шир дора бародаро саҳар бега. Гусалаш нара ё мода? Мода ё ғаноҷинакай гусалаш бародаро. Дарози гусала. Бародаро гови ҷӯшо нархша 8000 сомон мега бо савдо мешавад. Якум гусалашай. Якум гусалашай, гусалаш фарбияк яки. Нара ё мода? Мода ё ғаноҷинакай бародаро. И чанд қай шир дошта боша ака? Чикор кунам ака? Камера кайсам. Ака шумо диёр намеоед? Э, ту диёр намеоӣ охи? Гови ҷӯшо бародаро. Якум гусалаша ғаноҷина гусалаш. Нархша 9000 сомонӣ мега. Ай 9000 бо савдо мешавад? Ай 9000 бо савдо мешавад. Шир чанд қай дора ака? Намедонем. Гови хидияй хонагиён меҷӯшанд мега, худ мо намедонем мақсад чанд қай шир метаҳад. Не якум гусалаша. Ғаноҷинакай гусалаш. Бозор ягон нарх шикар ака? Чанд? 7000? Бозор 7000 шикан додагиш нест 7000. На бародаро гови ҷӯшо гусалаш ярӯза ҳай. Дина шав шидагиай. Ира нархша чанд кай ака? 9000. 9000 сомониш мега. Да чанд ози надодан надодиш? Да 8000 додагиш нест. Гови ҷӯшо. 9000 сомониш мега, да 8000 надодагишай. Я 5-6 литр шир дора ака? 5 та шир дора. 5 та аст ака? 5 литр бародаро мега шир дора. Ина бародаро гови ҷӯшо нархша 10,5 ҳазор сомонӣ мега. Насинав парша бинака. Ҳама ҷоша қоида. Бо гап мезанем. Ина ча савдо мешава бо? Бо ака 10,5 ҳазор. 10,5 ҳазор сомониш мега бо савдо мешава. Чанд қай шир дошта боша? 8 та шир мега. 8 та. Гирифтам ша ака. И акам гирифтагиша 8 литр шир мега дора. Гарантиш қатъия яки чун ин гусалачаш нигаҳш кун. 10,5 ҳазор сомонӣ гирифтасташ. И шумо гирифтагише 10,5 ҳазор ё мефурӯшед? 10,5 ҳазор, 10,5 ҳазор мефурӯшаш, бародаро, боз хай савдо мешава. Ина пистуна биная, қафо чӣ хеле, бародаро, бехад пистуни калон калони зурай. Бародаро, гови ҷӯшои гусалачашай 92 ҳазор савдо шид, 9200 савдо шид, 9200 сомон савдо шидагиай. Ина гови ҷӯшо, бародаро, 9200. Гусалачаша бич, хел нарай, сиб сафедай. Чанд кило? Ина, бародаро, гови ҷӯшо ба худо намехӯрам. Ӯ ба қача ё ғуноҷин? Ғуноҷинакая? Чандш ка яка? 8000 сомониш мега, бародаро, бо савдо мешидааст. 8000. Чанд қай шир дора? Чорта дора, 4 литр шир дора, бо савдо мешида, бародаро. Бозор ягон нархш карака? 7400, 7500 шикаясан, дудагиш нест. Гови ҷӯшо, бародаро. Ина, бародаро, гови буғыз 4 моҳаро тамом мекунад, 5 моҳа мешавад ба қарибӣ. Нархша чанд мегӯя ка? 6000 сомониш мега. Барои ютуба чанд борам подписаться кардагӣ. Раҳмат кардам. 6000 сомониш мега. И бозор ягон нархш карака? Чанд? 4800 шиканда, бозор додагиш нест. 6000 сомониш мега нархш. Қариб 5 моҳа боғазай, бародаро. Бародаро, гови боғазаишанӣ чанд кай нархш ака? 7000 сомониш мега. Бозор ягон нархш кард? 6400 шикан, додагиш нест. 8 моҳа буғазай, бародаро, як моҳигаш мондагия барои зоидан. Якум гусалаш ё беғазе кааги дуюм гусалаш мешава, бародаро? Як моҳ баъд гусала мекунад, дуюм гусалашай. Гови буғаз ина, бародаро, гови қисир як гусала кардагиай. Нархшо чанд ка яка? 5300-ш мега. Бозор ягон нархш карака? Бозорда 5000 шка, додагиш нест. Гови қисир, бародаро, 5300 нархша мега. Чандиш кайса яката? 4,5 ҳазор. 4,5 ҳазор да надодаис ҳасташ.